ассалому алайкум дӯстони азиз, апа ва харакҳои ширини ман, модарони бениҳоят меҳрубон, ҳама каса хуш омаден ба канали мо. Умедворам ки сеҳату саломат ҳастен ва ирӯза видеомона бошад сар мекунем ай тарзи тайёр кардани зуволҳои самбуса ва пирожни. Дар рафти видео ҳамаиро шумо дида метавонед. Барои зуволаи мо лозим мешавад об 7 пиёла, тухм 2 дона, рӯған 3-4 қошуқ, орд то сахт шидан шавад. Зуволамона сахтакак мешӯрем, хел ба 8 қисм тақсим мекунем. ин зуволаи мо духтаро 120 дона самбуса мешавад. инам хел ман дар 8 қисм тақсим карда, инам хел дар пакетико хушрува гирифта мондум, то ин ки рӯғана об мекунам, начинкаи друша фаршмона тайёр мекунам, чӣ мекунам ки зуволҳои моро хучона сар метиҳанд. барои ҳамин инам хел рӯған об кардем. рӯғани гоб, рӯғани алейна меравад. рӯғани пахтарам мешавад, чӣ намуд рӯғане дошта бошед мешавад. вақте ки шумо 4 пиёла рӯғани гоб гирифтен, 3 пиёла рӯғани алейна бигирен. анам хел вай самбусаи шумо хушрӯ мебиёяд. ҳам хел хай хушрӯвак тайёр кардем, шакидем, тунук кардем. дар байни ами зуволаҳо рӯғана шакида, анам хел 4 дона бигем ки инам хеле зуволаи дроз шид. метавонед шумо ки 3 қабата кунед. ман 2 қабата мекунам фақат. 3 қабатарам хушрӯ мешавад ё хай якума омӯхташ дагим 2 қабатада постоянно ам хел мекунам. инам хел хай печондум шон, буридум, ҳамаша ба як размер бурида, анам хел дар морозилка мемонем. кай вақте ки шумо дар кор шид метавонед истифода баред. фарш шуда бошад, гӯшти реза 600 грамм буд, пиёз 1 килограмм буд, рӯғани алейна 3-4 қошуқ, мурч, зира, намак. хай бо бинен ҳарчи ки шумо худтон дӯст медорен. бисёриҳо метавонанд дар ҷоя препараваи самбуса ҳаста, чӣ ҳаста меандозанд. хоҳиши худтона нигоҳ кунед. ина дар ҷа ҳама акша мо реза кардем, фарша тайёр кардем, сар мекунем печондани самбуса. ҳарчанд ки ман ин самбусаро дар канал печонданша дорум. зиёд хоҳиш буд ки апаҷон нишон диҳед. ина ами хоҳарҷонакоем ки нав ба канали мо обуна шуден, хуш омаден. ҳазор раҳмати калон ки канали моро интихоб кардену даромаден, обуна шуден. боварӣ дорам ки пушаймон намешавед. канали мо яке аз каналҳои беҳтаринае ки ягон чизи нолозим дар канали мо дида наметавонед. ҳама чизое ки ман дар канал мепартом муфидае барои занҳои мо. барои ҳамин ай подписатсия кардагитон боварӣ дорам ки пушаймон намешавед. ҳазор раҳмати калон обуначиёни пешина нав дохил шудагин, ҳамаи шуморо ман хушомадед мегӯям як бори дига ба канал. ҳазор раҳмати калон ки дар комментария гапҳои қадар хуб менависен, лайкҳои худтона мемонен. ва хоҳарҷонаем ки гуфта буден ки анами самбусаи турецкиро печонданша нишон диҳед, ин уже сеюм бор мешавад ки ман дар канал ҳамин самбусаро печонданша нишон метиҳам. фикр мекунам у қадар душвор нест. ҳамихай нигоҳ кунен. боварӣ дорам ки ҳамаи ҳамин занҳои мо ҳунарманданд. ман намегӯм ки ман иҷа ҳунармандам, дигаро ҳунар надоранд. не духтаро, ҳамаи шумо бо шумо як ҳунарое дорем ки мақсад бо ман наметавонам ӯ ҳунароя. ҳаматонро дӯст медорам. хосае барои аллоҳ худованд ҳамаактона нигаҳбон боша. бовар кунед як ҳафта шуд видео напартофтам, беҳад корум бисёре. чи ам қаётон кардам, мегӯм кай бекор мешавам ки тез бигирам навор кунам. бо комментария менависен чӣ мекунед, хиёл мекунам ай наздик дидамтона. ина дар ҷа 3 намуд самбуса печондем. духтарои барои закас буд, я ки хоҳарҷони мо бигем ки маракачаи майдаҳак доштанд. ҳам хел пирожни самбуса, пахлава, ҳам хел чизо закас кардаги буданд. инам хел тайёр карда роӣ кардем. хеле миннатдорам шидан, барое ки чизои тозаҳа кати, чизои бигем ки адборни кати тайёр кардем. бо ҳам хел самбусако хушрӯ омад. маззашам беҳад маъқул шудакшона. инам хел хай закасакоро тайёр карда роӣ кардастам. баъд нафарое ки ватсапи мада нависта буден, бо айма хафа нашен, барое ки ватсапа ҷавоб надодастам. и сабаб дора, барое ки ватсапам удалит шидагиае. ами як рӯзада ҳозир айнаук шудастам ватсапа ки туғри шид. баъд метавонем ки бо бинависен. ман инам хел хай духтаро, ина закасакора тайёр мекунем. хел тозаҳак хушрӯвак тайёр мекунам аккуратни.
рой мекунам. шуморо метавонед ки заказ кунед. тайёр мекунем. причуда тайёр мекунам, пахлава, самбуса, пирожни, трайфл, ҳамаям ёра барои заказ тайёр мекунам. барои бисквити мо имрӯза бисквит монда дар кор мешавад. тухм 5 дона, камакак намак, шакар 5 қошуқ, орд 5 қошуқ, разрахили тил 10 грамм, ванилин 1 дона. ҳамаи шумо уже медонед рецепти мая, уже шинос шудаген кати рецепти ма. ҳамаи ами бисквитҳо ма ами як намуд карда мегзарам. баъд агар ки пирог хоҳум кардан, баъд вай бо дадранаш рӯған меандозуму кефир ё ин ки ҷурғот, шир баъд ҳамроҳ мекунам. дар инҷа боша креми мода дар кор мешавад, қаймоқ, сугшонка, варёнка, какао, ҳай вобаста ба худтона ки чӣ қадар меандозен ва чӣ намуд кремаки шумода маъқул боша. бисёриёда сливки маъқул намешавад, бо бисёриёда маъқул мешавад. барои ҳамин заказҳои ман инакда мешавад ки хоҳиш мекунанд ки ба ҷои сливки қаймоқ андозен. барои ҳамин хоҳиши подписчиков кати хоҳиши анамон одамое ки заказ мекунанд, хоҳиши ҳамвора нигоҳ карда ман крем тайёр мекунам. баъд ҳолатҳое мешавад ки ман чанд намуд пухтупаз дорум, як бора чанд крем тайёр мекунам. баъд наметавонам рецепт монда, барое ки як крема тайёр кардагим чихел ман дар чанд мақсад ки пирог мекунам, болош дар крем мекунам, аллакай креми ма тайёр аст. анамо ҳолатҳо дар рецепти пурра монда наметавонам. боварӣ дорум ки шумо мара мефаҳмед. хайр дӯстони азиз, то видеоҳои оянда худованд нигаҳбонтон.